Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. Духтараком, бозам навори имрӯза ҳаст шарфҳои дубайский. Нархошон сар меша ай 20 сомон то 200 чанд сомона. Иё чанд сомон будан? Пастам, 150 сомон ҳамин қатор то куҷора? То охира. А духтарако, нигоҳ кунед, дар иҷа ҳама шарфҳо 150 сомонаи. Суроға бозори Корвон, духтаро, Корвонсити қати рост меоянд. Ҳозир мегум контейнер чанда. И шарфҳоро аввал бибинед, духтаро. Ана ё лионай, духтарако, арақчин дар сарм гарм намешавад, ҳам хел сар хушрӯбо меиста. Ино низ 150 сомон, инош низ 150 сомон. Иё чи, ака? 150 сомон. Духтарако, нигоҳ кунед, Корвонсити кати меянд, духтарако, магазини 42 дар Корвонсити кати медароем, рост меем, анхел нолавои дарвоза кати рост меем, пеши сеюм сектора, ина пеши рӯ парои ошхона. Контейнершон иҷода, контейнери 42 ай, духтарако, дидем, контейнери 42. Духтаро, дар иҷа выбор беҳадди бад калона, ҳамаро дона ба дона нишон дода наметавонам. Иё чи, ака? Дубайски 150 сомон. То куҷо 150 боша? Духтаро, дар иҷа шарфҳои маечный тоза дубайски, духтаро, инаҳа эмблемаошон 150 сомон. То ана инҷара 150 сомони, духтаро. И қатори болои сад часте? Бо арзон мекунанд, духтаро. Касе конкретно харидорай, бо арзон мекунанд, доставка низ доранд. Рақамҳои савдогар дар экран. Маълумоти бештарро, духтаро, ай савдогар мегирем. И шарфо чандиян маечный? Ин ё 20 сомоноша, духтаро, ҳазору якта ранг дора, нигоҳ кунед. Дар инҷа ҳазор хел гулай, бовар кун, намедони кадом рангша бигирӣ. Ҳама кирта қати подцвет карда метавонед, духтаро. 20 сомонӣ. Баъд дар инҷа органзо ҳаста, духтаро, ҳам материалашон мулоима ки хушрӯй. Ё чанди? 60 сомон, духтаро. Иҷада, духтаро, оптовыйам гуфтам ку ҳастай, донарам ҳастай. Инош чи? 50 сомон, духтаракои шарфу. И боло чи? 80 сомон, духтарако. Инош 60 сомон, 60 сомон, духтаро. Инош чи? 60 сомон, духтаро. Дар ҷа варианти 60 сомон бисёртар буда. Инош чи? Фасона неёр, нигоҳ кунед, 60 сомона. Иҷаш, духтарако, дар ҷа аксияи калон рафта истодааст, дер накунед. Ҳама шарфон ҳамиҷада 60 сомонай. Не, варианте ки дар поён нишон додастам, ӯ қиматаре. И болода 100 сомон буда, духтаро, и вариантҳо ҳама 60 сомона. Ёш чи? Не, ё, духтаро, 100 сомона, духтарако, диден, ёрам аҷоибот фасон. Не, ёшам ни 100 сомон дубайски шарфакоя, диден, фасониша бина. Духтаро, хай, бо метавонед скриншот кунед, дар рақамҳои савдогар партем, бо маълумоти бештар мегиред. Иё чи? 150 сомон дубайски шарф. Баъд ин румолои калон барои модаро ҳастай, бибиҳода. Ё чанд сомон то чанд сомона инош? Ай 30 сомон то 200 сомона буда. Иё чи? 60 сомона. 60 сомон то иҷара 80 сомон ёш, духтарони, вариантош. То ин иҷара 80 сомон, духтарако, иҷа 150 сомон. Ҳама иноёш дубайскан, духтаро, органзои фасониян, духтаро. Ина, марҳамат, харидоро, метавонед ватсап данависем, ватсапаш кор мекунанд.